خب دوستان عزیز، پیروان ما در فیسبوک، یوتیوب، ناو در یوتیوب هم تو بینندگان پیدا کردیم. بسیار آدمای نقص در خیالم که میکوچیم بودگی شاید یکم اکا فیلانی یا که اوکا فیلانی یا خواهر فیلانی باشن. هم تو می نویسن، فکرشون میگن رحمتی کلان. با من خیلی زیاد یک پیام میبیاد با یکی دیگرش مانند است. میگن апа ҷон ба мо тоҷикӣ ёд деҳед. ҳама тоҷикӣ гап мезанад, шумоам тоҷикӣ менависед, ман мебинам. фақат вақте беғайр аз хонаводи худатон, беғайр аз ҳамин ҳамкӯчиятон, ягон кас ки ман беғайр вақте гап мезанед, кӯшиш кунед русия аз байнаш гирифта ҳавтед он тараф, шояд тоторига қатъӣ шуда бошад ва я бигиред дигар тараф ҳавтед, ҳаминтор тоза тоҷикӣ мемонад. ва он лаҳҷаам ки дар диёри худатон гап мезанед, ҳамона истифода накунед. масалан манам метавонам ҳозир ба лаҳҷаи худам гап занам, иби гӯям ҳар дафъа ё ки ягон чизо гӯям, худума лаҳҷаим аст, он ба худам ширин аст, мумкин касе дигари мана нафаҳмад. ана ҳамин қадар секреташ ягон чизи муҳим нест. дига ҳар чизе ки аст ки байни мо китобҳои форсӣ аст, ман дида истодед дар ютуб ҳар вақт монда меравам ки масалан паланг бо шер ё ки паланг бо бабр фарқаш инояку дидаго ҳастанд. мақсад монда меравам, чунки ман ина ҳамеша медонед дар куҷо дидам. агар номи кишваратона гӯям, мегӯед чӣ кор дорӣ ба кишвари ман, лекин худотон кордор ҳастед ин тарафа. намефаҳмам, ин нотеорӣ аст, иштибоҳ аст. мақсад блогерҳои кишвари шумо бисёр иштибоҳ баромада гуфтанд. ба ҳамин хотир масалан чаккая масалан эронӣ гуфт ки ин мос аст, ин мегӯяд ин чакка мегӯяд о мос, ин ҷурғот аст. худоё ҷурғот тоҷик ина нагӯяд, ки гӯяд ки ин ҷурғот аст. тоба мақсад ҷурғоту моса фарқаша, яъне чакка кати ҷурғота намефаҳмиден. инам як рӯз рафта ҳамин германия магазино аст, нишон медиҳам ки чакка чи аст, ҷурғот чи аст. хуб ана ҳамин ту дига иштибоҳоте ки худомо дар байни мо масалан адабитар гап задан, масалан ба чизое ки дорим истифода мекунем, мабодо хато бошад, ҳатман ман монда меравам. ин кӯмак аст ба яки дигаромо. агар манам аз болои шумо ханда кунам, касе дигарам аз болои шумо ханда кунад, хандазор шуда мегардед. агар ки кас ба яки дигараш кӯмак кунад, дига ислоҳ шуда ҳамин ҳаммиллат ба яки дигараш кӯмак карда як хушрӯй насли нав дар дунё мебиёд. нав тоза хушрӯй, навз гап мезадагӣ.